ассалому алайкум раҳматуллоҳи ва баракату. тамошобинои ҳамешагии канали Бубуҷон медиа. бародаро, хоҳиш мекунам ин навори маро то охира тамошо кунен. як хоҳарчаи мо, ана бигем як хоҳари ноболиғ аст, кӯдаки бигем хурдай ана ҳамин хоҳарчамон мода муроҷиат кард. ҳатто модарашам гап зад. модараш, падараш одамои калонсоланд, дар зиндагишон ҳами фарзандшон надоранд, ҳами маъюби гурӯҳи якай. ана хулоси гап бародаро, навора то охира тамошо кунен. ин хоҳарҷон худашам гап мезана. вақте мада муроҷиат кардак, ма фаҳмондамаш ки хоҳарҷон ба ин вақтҳо ма 6-7 наворе ки партофтам, ҳеҷ кас на дастгирӣ мекунанд, на ягон сум ёрдамат мекунанд. гуфт акаҷон, ма ай аллоҳ умедворам мақсад. иншоалло ма ай аллоҳ боварӣ дорам, гуфт ёрдам мекунам, бетараф нестам. хай мо хостай барои аллоҳ ҳамин навора кадестем, ба сами шумо мерасонем. ин хайра маҷбурӣ нестай бародаро. ин ҳаминҷа наворо шарои кагел, ма дар экран мемонам наворора. ана тамошо мекунем бародаро. кадоми чӣ қадаре метавонем хостай барои аллоҳ кӯмактона бирасонем бародаро. чанд сомоне метавонем, маҷбурӣ нестай. карташонам мемонам, номерои ватсап, ҳамин номерое ки мебинен ҳам ватсап дора, ҳам карта дора. ана метавонен аввал видеовизов хоҳарҷона занг бизанен, айҳолаш пурсен. мақсад хайр маҷбурӣ нест. хайрам када натонӣ, ҳадди ақал занг бизани хоҳара, айҳолаш пурс, иншоалло хирсанд мешавад. хоб кадоми чӣ қадаре метавонед. агар ки наметавонӣ хайр када, ана метавонед ки навора лайк бимона, ҳадди ақал ҳами заҳматҳои моро ба инобат бигирен, лайк монед ки видео паҳн шавад, комментҳои хуб бинависонед бародаро. хоб метавонед видеора паҳн кунен, поделитса кунен, ҳамиам худашам хайре бародаро. хоб худо нигаҳбонтон боша, дар ҳар ки ҷое бошен, аллоҳ ҳамата нигаҳбон боша. чанд суми хайр мекунен, хайртона аллоҳ қабул кунад. видеои хоҳарҷона тамошо кунен, хостай барои аллоҳ лайкотона монед ки дига бародарои хайрхоҳ бинанд. аллоҳ ҳамата нигаҳбон боша, хайртона аллоҳ қабул кунад. Assalamu alaikum. برادران و کمک دستگیری که چه آزارها داره و آزارها تو برسید. سلام علیکم برادران. من شما خواهش میکنم که هم دختره که مظلمی مرا چکنی یاردم کنی. در این وضعیت های وزنینش میخوام شما یاردم شما برسد در این دختره که ما بابا جان ما دیگه خواهش کردیم که همین دختری که مرا زبور کنه و همین یاردمش کنه. هرچی گپی ما را رد نکرده چیز کرد. جواب اون داد که من مادری 60 ساله ایم، هرچی که به جای مادرم باشه و من همین دخترچه شما را زبور میکنم، در چیز میپرتم و یاردمتون میکنم.